имрӯзҳо аз пайдоиши кинои ҷаҳон тақрибан 123 сол сипарӣ мегардад, аммо ин падида 100 сол пеш барои мардуми он давр мисли хобу хаёл буд. дидани як саҳнаи зиндагӣ дар пардаи калон барои мардум он вақт мӯъҷиза менамуду аксариятро бовар намеомад. ҳарчанд ки филмҳо беовоз буданд, гузашти вақт ва кор боло ин ихтирои одамӣ имкон дод сатҳ ва сифати филмҳо беҳтару хубтар гардад. тасодуфи рамзнок он аст ки кинои ҷаҳонӣ ва кинои тоҷик таърихи худро аз омадани поезд шурӯъ намуданд. 11 сентябри соли 1929 санҷиш хуб гузашту акнун мардум тибқи анъанаҳои нави ҳокимияти шӯравӣ омадани аввалин қатораи мусофиркаши Термиз душанберо ки пойтахти тоҷиконро бо шабакаи роҳи оҳани умумии иттифоқ мепайваст интизорӣ мекашиданд. дар вокзали муваққатӣ дар душанбе миёни ҳозирин аксарият намояндагони ҳукумат буданду бояд маҷлиси тантанавӣ доир менамуданд. се ҷавони аврупоӣ ки дар сар кӯлоҳи чармин доштанд ба кадом як кори барои аксарияти ҳозирин номаълум машғул буданд. ба ногоҳ таваҷҷӯҳи ҳамаро поезди аз гардиш намудор шуда ба худ ҷалб намуд ки пуштаккашон меомад. ҳаяҷону хурсандӣ ва тааҷҷубу ҳайрат ҳадду канор надошт, чунки ба ин кӯҳандиёри дурдасте ки ҳатто роҳҳои ҳамвораш ниҳоят кам буданд бори аввал аспи оҳанин омад. одамон поездро аспи оҳанин ном ниҳоданд. Смотрю только в визор, и вот вижу, как на меня надвигается поезд. Но самое главное, что произошло, когда резкий такой свисток, что приближается поезд мчит на всех парах, в это время толпа замерла. И я, знаете, я почувствовал даже биение своего сердца, услышал биение своего сердца. Так стало тихо. И когда поезд подошел по нему, то как будто бы взрыв какой-то, вот, людской волны, которые все с таким восторгом. Тут были крики и ура, и какие-то другие. Все это произошло невероятно интересно. Карамов митинг мекунад, баромад мекунад, ва саб мекунем. Ва ҳаминро бо пешниҳоди Николай Гизулин журнали рақами якуми Тоҷикистони Советӣ карда ба ҳамин вакилони анҷуман дар хонаи деҳқон намоиш метавонад. соли 1929 дар сеюм съезди Советҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ки нав барқарор шудагӣ буд, ба вакилони съезд филми ҳуҷҷатии омадани поезд нишон дода шуд. 5 дақиқа буд филм, як сюжет барид. ҳамин чиз намоиш дода шуд. баъди чанд рӯз мардум ба душанбе омадани поезд ва чеҳраҳои худу шиносонашонро дар пардаи кино дида фаҳмиданд ки ин се ҷавони аврупоӣ чӣ кора буданд. ҳаваскорони кино Гизулин, Кузин, Шевич ки бо дастгоҳи фартути киногирии кинамо омадани поезди аввалро ба навор бардоштанд, минбаъд дар саҳифаи таърихи Тоҷикистон ҳамчун асосгузорони кинои тоҷик сабт шудаанд. рӯзи 16 октябри соли 1929 бюрои сиёсии Кумитаи марказӣ дар хусуси ташкил додани ҷумҳурии шӯравии социалистии Тоҷикистон қарори махсус қабул кард. ин рамзест ки синамои тоҷик ҳамсолу ҳамқадами ватани азизи мо Тоҷикистон аст. сюжаҳо ва киномаҷаллаҳои аввалинро филмбардорони ҳаваскор Василий Кузин, Шевченко, Борис Семиоков, Николай Гизулин ба навор гирифтанд. дар филмҳои ҳанӯз номукаммал ва бесадои худ онҳо авзо ва манзараву сокинони диёри кӯҳистонии он вақтаи Тоҷикистонро бе ҳеҷ обу ранги барзиёд ҳамон тавре ки буд инъикос намуданд. ино аввалин ҳунармандои мо буданд ки дар сари гаҳвораи синамои тоҷик истодагӣ буданд ва тараққиёти ҷумҳурии навбунёди моро ба навор гирифта ба тамоми халқи мо пешниҳод мекарданд. ин кадрҳои нодир 90 сол пеш ба навор гирифта шуданд. ташаббускорони синамо ихтироъкорӣ мекарданд. дастгоҳҳои кӯҳнаи суратгириро ба сони камераҳои наворбардор истифода мекарданд. филмсозон гоҳ пиёда ва гоҳ бо хару уштуру асп ва гоҳе агар омад кунад
бо мошинҳои тасодуфӣ ба мавзеъҳои филмбардорӣ рафта, ободкории деҳаҳову сохтмонҳои биноҳои нав ва нерӯгоҳҳои тозабунёдро ба навор гирифта, филмҳо сохта таърихи наву сарнавишти мардуми моро дар лента сабт мекарданд. аз рӯзҳои нахустин ҳаваскорони синемо қадам ба қадам таърихномаи кишварро ба навор мегирифтанд ва 18 майи соли 1930 трести истеҳсоли филми тоҷикино ё ба истилоҳи дигар киностудияи миллӣ таъсис ёфт. гарчанде трест ҳанӯз таҷҳизот ва технологияи зарурӣ надошт, вале вазифаи он ба роҳ мондани намоиши филмҳо дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ва истеҳсоли филмҳои тоҷикӣ буд. дере нагузашта ба душанбе хатмкардагони донишкадаи умумииттифоқии кинематография аввалин коргардони тоҷик Комил Ёрматов ва филмноманавис Владимир Хобод омаданд. моҳи сентябри соли 1931 аввалин ассотсиатсияи синамогарони Тоҷикистон таъсис дода шуд, зеро аллакай дар Душанбе мутахассисони соҳаи синемо гирд омада буданд. аз онҳо талаб карда мешуд, ки тамоми рӯйдодҳои ҳаёти ҷумҳуриро ба навор гиранд. ин замоне буд, ки дар Тоҷикистон саноати сабук ва озуқа, инчунин хоҷагии қишлоқ бо суръати баланд пеш мерафт. дар давраи 5 солаи аввал дар Тоҷикистон як қатор нерӯгоҳҳои хурди барқӣ сохта шуда, моҳи феврали соли 1931 иншооти барои он замон калонтарин ГЭСи Варзо ба анҷом расид. дар сартосари кишвар ҷустуҷӯ ва истихроҷи бойгариҳои фаровони зеризаминӣ шурӯъ шуд. баҳори соли 1932 аввалин кони ангешт бо номи 1 май ба фаъолият оғоз намуд. синамогарон ҳамаи ин воқеаҳои муҳимро дар шумораҳои киномаҷаллаҳо ва филмҳои мустанад инъикос менамуданд ва ҳақиқати ҳаёти нави ҷумҳуриро ташвиқ мекарданд. чопи китобҳо, журналҳо ба ин аҳамияти бениҳоят калон медоданд. инчунин ба инъикоси пешрафти соҳаи асосии хоҷагии қишлоқ пахтакорӣ. соли 1932 дар Тоҷикистон қариб 50,000 тонна пахта чида шуд. коргардонҳои дигар Николай Рашков ва Владимир Хобод филмҳои мустанади Кирмизарин, аз пахта то мато, аз омоч то пулугро таҳия ва пешниҳод карданд. ҳар як иқдом чӣ дар деҳоту чӣ дар шаҳрҳо воқеаи нодир буд. соли 1932 матбуоти давлатии шаҳри Душанбе ва ҳатто матбуотҳои ноҳияҳо ба чопи китобҳои мактабӣ шурӯъ намуданд. худи ҳамон сол, яъне соли 1932, нахустин филми яке аз арбобони синамои тоҷик Комил Ёрматов бо номи ҳуқуқи фахрӣ ба мардуми ҷумҳурӣ пешкаш гардид. ин филми мустанаде буд дар омехтаи бо нишонаҳои филми ҳунарӣ ва ин филм зинаи аввале буд барои офаридани филмҳои ҳунарӣ. филми ҳунарии Муҳоҷир нахустин филми бесадои Комил Ёрматов буд. матлаби актёрон ба бинанда тавассути зернавис субтитр ифода меёфтанд. филм дар бораи ҷавонмарди тоҷик ҳикоя мекунад, ки пас аз чашидани заҳри ғарибӣ ба ватанаш бармегардад ва дарк мекунад, ки барои инсон азизтар аз ватан чизе нест. дар филм нақши асосиро худи Комил Ёрматов офарида буд. филми Муҳоҷир қадами нахустини ҳунарпешаи бузурги тоҷик Софи Эрҷановна Тӯйбоева ба арсаи санъат буд. филми дигари бесадо, ки он солҳо таҳия шуда буд, асари коргардон Вернер Худои зинда буд. филм дар бораи ба Кӯҳистон омадани ҳаёти нав, бедор шудани худшиносии мардум бар зидди ҷаҳолат қисса мекард. албатта мушкилиҳо буданд, асосан мушкилиҳои техникӣ ва мушкилиҳои кадрӣ буд. барое ки мо кадр надоштем, мо техника надоштем. лекин тадриҷан ҳам соҳиби техника шудем, ҳам кадрҳои миллӣ ба миён омаданд. дар ин байн
дар баробари Кузин, Василий Кузин операторҳои миллиро тарбия кард ва шогирдонаш Нарзулло Тиллоеву, Файзулло Эшонов яке аз аввалин операторҳо буданд. баъд Абдусалом Раҳимов, Қутбиддин Олимов ҳамчун режиссёр ва актёр ба кино сар карданд. оҳиста кадрҳои миллӣ ба миён омаданд. ин филми охирини бесадо буд. бароятон дар бораи қадамҳои нахустини киносозони тоҷик ва ба фаъолият шурӯъ кардани киностудияи тоҷик филмро маълумот додем. соли равон синамои тоҷик 90 сола мешавад ва мо аз қуллаҳои баланди пешрафти имрӯзаи тоҷикистон ба таърихи худ тавассути ана ҳамин кадрҳои нодир назар меафканему мебинем ки диёри мо дар тӯли ин пораи начандон калони таърих роҳҳои мушкилгузару дарозеро тай намудааст. дар тӯли 90 соли фаъолият тоҷикфилм чӣ корҳоро ба анҷом расонидааст, дар қисматҳои ояндаи филмнома хоҳем фаҳмид.